салом алейкум ба ҳама. мувофиқатоварӣ мувофиқати унсурҳои сутунҳои чап ва ростро ёбед. А5 Б1 С3 Д2. мувофиқати нуклеотидҳои кадеинро аз рӯи принсипи комплементарӣ муайян кунед. А4 Б2 С5 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А2 Б5 С3 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б1 С3 Д5. шакли муносибатҳои мутақобилаи организмҳоро бо мисол мувофиқ кунед. А4 Б1 С5 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А2 Б4 С5 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А1 Б5 С2 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А2 Б3 С4 Д5. мувофиқати кислотаи нуклеат ва вазифаи онро муайян намоед. А1 Б3 С4 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б2 С4 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б5 С1 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б4 С2 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б3 С2 Д1. мувофиқати организмҳо ва звеноҳои силсилаи ғизоии ҷангалро муайян намоед. А1 Б4 С5 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б1 С4 Д3. мувофиқати элементи химиявӣ ва нақшаи онро дар равандҳои биологӣ муайян намоед. А2 Б1 С5 Д3. мувофиқати полимерҳои биологӣ ва мономерҳои онҳоро муайян кунед. А2 Б1 С4 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б2 С3 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б2 С4 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б3 С2 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б1 С3 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б2 С1 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А2 Б1 С4 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б5 С1 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б2 С1 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б3 С4 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б2 С1 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б5 С2 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б5 С3 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А1 Б3 С4 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б2 С5 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А2 Б4 С1 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б1 С5 Д4. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б2 С5 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б5 С1 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б2 С1 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б5 С4 Д1. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б1 С3 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А5 Б2 С4 Д3. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б3 С2 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А3 Б4 С1 Д5. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б5 С1 Д2. мувофиқатро муайян кунед. А5 Б1 С3 Д4. мувофиқати қонуни экологии ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли қабули онро муайян намоед. А3 Б4 С1 Д2. мувофиқатро муайян намоед. А4 Б2 С1 Д2. мувофиқати қонуни экологии ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли қабули онро муайян намоед. А3 Б1 С5 Д2. мувофиқатро муайян намоед.
А5 B3 SD1 мувофиқатро муайян намоед. А5 B3 SD1 мувофиқатро муайян намоед. А5 B2 SD1 мувофиқатро муайян намоед. А3 B1 SD4 мувофиқатро муайян намоед. А3 B4 S1 D2 мувофиқатро муайян намоед. А5 B3 S1 D4 мувофиқатро муайян намоед. А2 B3 S5 D4 мувофиқатро муайян намоед. А1 B4 S2 D3 мувофиқатро муайян намоед. А5 B1 S4 D2 мувофиқатро муайян намоед. А1 B5 S4 D3 мувофиқатро муайян намоед. А1 B5 S4 D2 мувофиқатро муайян намоед. А5 B2 S4 D1 мувофиқатро муайян намоед. А1 B4 S2 D5 мувофиқатро муайян намоед. А3 B2 S1 D5 мувофиқатро муайян намоед. А4 B1 S3 D2 мувофиқатро муайян намоед. А3 B5 S1 D4 мувофиқатро муайян намоед. А4 B2 S3 D5 мувофиқатро муайян намоед. А2 B4 S3 D1 мувофиқати намуд ва шуъбаи растаниро муайян кунед. А4 B2 S1 D3 мувофиқати организм ва гурӯҳи онро муайян намоед. А4 B3 S1 D5 мувофиқатро муайян намоед. А5 B2 S4 D1 мувофиқатро муайян намоед. А1 B2 S3 D5 мувофиқатро муайян намоед. А2 B5 S4 D3 мувофиқатро муайян намоед. А1 B5 S4 D3 мувофиқатро муайян намоед. А3 B2 S5 D4 мувофиқатро муайян намоед. А4 B3 S1 D5 мувофиқатро муайян намоед. А2 B4 S3 D5 мувофиқатро муайян намоед. А1 B2 S5 D3 мувофиқатро муайян намоед. А1 B2 S4 D5 мувофиқатро муайян намоед. А4 B5 S3 D1 мувофиқатро муайян намоед. А2 B1 S3 D5 мувофиқатро муайян намоед. А4 B2 S5 D3 мувофиқатро муайян намоед. А5 B2 S3 D1 мувофиқатро муайян намоед. А2 B1 S3 D5 мувофиқатро муайян намоед. А3 B5 S2 D4 мувофиқатро муайян намоед. А4 B2 S5 D1 мувофиқатро муайян намоед. А4 B5 S1 D2 мувофиқатро муайян намоед. А5 B2 S4 D3 мувофиқатро муайян намоед. А4 B3 S2 D1 мувофиқатро муайян намоед. А3 B4 S1 D5 мувофиқатро муайян намоед. А2 B3 S1 D5 мувофиқатро муайян намоед. А5 B2 S3 D4 мувофиқатро муайян намоед. А2 B5 S4 D3 мувофиқатро муайян намоед. А2 B4 S1 D5 мувофиқатро муайян намоед. А3 B2 S4 D1 мувофиқатро муайян намоед. А3 B5 S4 D2 мувофиқатро муайян кунед. А4 B3 S2 D1 мувофиқати давраи инкишофи баъди батнии кӯдак ва давомнокии онро муайян намоед. А2 B4 S5 D1 мувофиқатро муайян намоед. А2 B3 S1 D5 мувофиқати витамин ва бемориро ки бо сабаби норасоии ин витамин пайдо мешавад муайян намоед. А4 B5 S2 D3 мувофиқати гармон ва бемории дар натиҷаи норасоии он ба вуҷуд ояндаро муайян кунед. А2 B3 S4 D1 мувофиқатро муайян намоед. А2 B3 S4 D1 мувофиқатро муайян намоед. А2 B4 S5 D1 мувофиқатро муайян намоед. А5 B1 S3 D4 мувофиқатро муайян намоед. А5 B1 S2 D4 мувофиқатро муайян намоед. А1 B3 S4 D5 мувофиқати узв ва системаи узвҳои бадани инсонро муайян кунед. А3 B4 S1 D2 мувофиқатро муайян намоед.
ад б4 с5 д1 мувофиқати беморӣ ва аломати онро муайян намоед. ас б5 с4 д2 мувофиқати витамин ва бемориро ки бо сабаби норасоии ин витамин зуҳур кардааст муайян кунед. ад б3 с1 д5 мувофиқати беморӣ ва барангезандагонеро ки ин бемориро ба вуҷуд меоранд муайян намоед. а5 б1 с4 д3 қисми мағзи сарро ки дар расм бо рақамҳо ишора шудааст муайян намоед. а5 б2 с3 д4 паллаи нимкураҳои калони мағзи сарро ки дар расм бо рақамҳо ишора шудааст муайян намоед. ад б1 с5 д4 маркази ҳиссиёт ва ҳаракатро ки дар расм бо рақамҳо ишора шудааст муайян намоед. ад б4 с5 д3 мувофиқатро муайян намоед. ад б5 с3 д4 мувофиқатро муайян кунед. ас б5 с2 д4 мувофиқатро муайян кунед. ад б5 с1 д3 саволу масъалаҳои кушода. қисмҳои сохти ҳуҷайраи бактерияро ки дар расм бо рақамҳо ишора шудаанд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. қамчинак моддаҳои захиравии ҳуҷайра. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба а ва б адади дурақама ҳосил мешавад. дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 52 қисмҳои сохти ҳуҷайраи бактерияро ки дар расм бо рақамҳо ишора шудаанд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. а моддаҳои дохилии ядроӣ, б ситоплазма. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба а ва б адади дурақама ҳосил мешавад. дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 34 қисмҳои сохти ҳуҷайраи бактерияро ки дар расм бо рақамҳо ишора шудаанд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. а лифофа, б моддаҳои захиравии ҳуҷайра. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба а ва б адади дурақама ҳосил мешавад. дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 12 дар занҷирҳои кадеин асосҳои нитрогенӣ аденин А, гуанин Г, тимин Т ва ситозин С мувофиқи принсипи комплементарӣ бо ҳам пайваст мешаванд. 1 ГТ 2 ТА 3 СГ 4 АТ 5 ГС 6 АС муайян намоед ки кадом асосҳои нитрогенӣ нодуруст пайваст шудаанд. ҷавобро бо тартиби пайдарҳамии рақамҳо нависед. 16 дар занҷири КРН асосҳои нитрогенӣ аденин А, гуанин Г, ситозин С ва урацил У мувофиқи принсипи комплементарӣ бо ҳам пайваст мешаванд. муайян намоед ки кадом асосҳои нитрогенӣ нодуруст пайваст шудаанд. ҷавобро бо тартиби пайдарҳамии рақамҳо нависед. 36 дар занҷирҳои кадеин асосҳои нитрогенӣ аденин А, гуанин Г, тимин Т ва ситозин С мувофиқи принсипи комплементарӣ бо ҳам пайваст мешаванд. муайян намоед ки кадом асосҳои нитрогенӣ нодуруст пайваст шудаанд. ҷавобро бо тартиби пайдарҳамии рақамҳо нависед. 25 ҳангоми ду рага намудани ду фарди насли якум бо ҳамдигар AXAA дар насли дуюм таҷзияи таносуби миқдорӣ аз рӯи фенотип ва генотип мушоҳида карда мешавад. муайян намоед ки дар насли дуюм чанд фоизро гомозиготҳои ресессивӣ ташкил медиҳанд. ҷавоби ҳосилшударо бо адад нависед. 25 ҳангоми дурага намудани ду фарди насли якум бо ҳамдигар AXAA дар насли дуюм таҷзияи таносуби миқдорӣ аз рӯи фенотип ва генотип мушоҳида карда мешавад. муайян намоед ки дар насли дуюм чанд фоиз гомозиготҳои доминантӣ ташкил медиҳанд. ҷавоби ҳосилшударо бо адад нависед. 25 ҳангоми ду рага намудани ду фарди насли якум бо ҳамдигар AXAA дар насли дуюм таҷзияи таносуби миқдорӣ аз рӯи фенотип ва генотип мушоҳида карда мешавад. муайян намоед ки дар насли дуюм чанд фоизро гетерозиготҳои доминантӣ ташкил медиҳанд. ҷавоби ҳосилшударо бо адад нависед. 50 қисмҳои сохти дарунӣ ва берунии дандонро ки дар расм ишора шудаанд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. А милк, Б семент, В дентин. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба А, Б ва В адади серақама ҳосил мешавад. дар ҷавоб ҳамин ададро нависед.
253 қисмҳои сохти дарунӣ ва берунии дандонро ки дар расм ишора шуданд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. А. Семент. Б. Дентин. Б. Шараён. Дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба А, Б ва Э ва В адади серақама ҳосил мешавад. Дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 536 қисмҳои сохти дарунӣ ва берунии дандонро ки дар расм ишора шуданд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. А. Сир, ковокӣ, дандон, варид. Дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба А, Б ва В адади серақама ҳосил мешавад. Дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 148 аз ҷиҳати шохаронӣ нейронҳо се хел мешаванд: нейронҳои униполярӣ, нейронҳои биполярӣ, нейронҳои мултиполярӣ. Дар расм кадом шохаронӣ нишон дода шудааст? Ҷавобро бо рақам нависед. 2. дар расм сохти нейрони системаи асаби одам бо рақамҳо ишора шудааст. вазифаи ҳиссиётқабулкуниро кадом қисми он иҷро мекунад? Ҷавобро бо рақам нависед. 1. дар расм сохти нейрони системаи асаби одам бо рақамҳо ишора шудааст. вазифаи ҳаракатро кадом қисми он иҷро мекунад? Ҷавобро бо рақам нависед. 4. қисмҳои мушакро ки дар расм бо рақамҳо ишора шуданд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. А. нахи асаб. Б. бандчаҳои мушак. В. раги хунгард. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба А, Б ва В адади серақама ҳосил мешавад. Дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 324 қисмҳои мушакро ки дар расм бо рақамҳо ишора шуданд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. А. нахи мушак. Б. лифофа. В. нахи асаб. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба А, Б ва В адади серақама ҳосил мешавад. дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 153 қисмҳои мушакро ки дар расм бо рақамҳо ишора шуданд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. А. пай. Б. раги хунгард. В. бандчаҳои мушак. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам ва навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба А, Б ва В адади серақама ҳосил мешавад. дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. 642 ана дӯстон, дар маркази миллии тестӣ ба монанди ин намунаи субтести биология ба шумо дода мешавад. биё ҳисоб мекунем. Дар ин ҷо ҳамагӣ 20 тест 1 2 3 4 4 мувофиқа ва 2 саволи кушода меоянд. ба мисли ҳамин аст. ба шумо сиёҳнавис медиҳанд ва ба шумо як варақаи сурхи дигарро медиҳанд. дар варақаи сурх фақат шумо вариантро сиёҳ мекунед. дар ин бошад ин сиёҳнавис аст ва ҳамаи саволҳо дар ин варақ омада мешавад ба шумо. биё ку мебинем намунаи субтести биология. варианти 1. равандҳои асосии фаъолияти ҳаётии организм аз кадом зинаи ташаккули материяи зинда оғоз мешаванд? молекулавӣ генетикӣ. маънои калимаи юнонии лизис чист? таҷзия. кадом хусусияти организмҳои зиндаро талаботи физиологӣ ва шароити муҳити зист муайян мекунад? морфофизиологӣ. фаъолияти ҳаётии ҳуҷайра дар байни ду митоз чӣ ном дорад? интерфаза. узвҳое ки вазифаи якхеларо иҷро карда сохт ва пайдоиши гуногун доранд чӣ ном доранд? аналогӣ. дар охирҳои кадом давра стегосефалаҳо пайдо шудаанд? девон. кадом растанӣ системаи решаи патакреша дорад? ҷав. пояи шохрондаи хлорофилдори чилбандро чӣ гуна поя меноманд? тобистона. лесная красавица номи кадом навъи растанӣ аст? нок. мубодилаи газ дар барги растаниҳо дар куҷо мегузарад? масомаҳо. растании дараҷаи паст? гулсангҳо. куҷо пастае? паст нест. пингвинҳо кай ба соҳил мебарроянд? дар давраи афзоиш. муносибате ки дар он ҳайвон ҳайвони дигарро мехӯрад ва барои гирифтани тӯъма узви мутобиқшуда дорад чӣ ном дорад?
дар рандагӣ магаси хонагӣ паҳнкунандаи кадом беморӣ аст? ислоҳи хунин. Соҳаи илми зоология ки ҳашаротро меомӯзад чӣ ном дорад? Энтомология. Дар паҳнкирмҳо ҳазмшавии хӯрок дар куҷо ба амал меояд? Ковокии руда. Кадом ғадуд гормони паратироид ҳосил мекунад? Назди сипаршакл. Маҷрои ҷигар дар кадом қисми ҳозима кушода мешавад? Рудаи 12ангушта. Суръати ҳаракати хун дар мӯйрагҳо 0,1 сантиметр сония. Муносибатҳое ки ҳангоми онҳо фардҳои як намуд фардҳои намуди дигарро ҳалок намуда мехӯранд чӣ ном доранд? Дар рандагӣ. Мувофиқатро муайян намоед. А5 Б2 С1 Д4. Мувофиқатро муайян намоед. А1 Б5 С4 Д3. Мувофиқатро муайян намоед. А4 Б1 С5 Д2. мувофиқати қонуни экологии ҷумҳурии Тоҷикистон ва соли қабули онро муайян намоед. АС Б1 С5 Д2. ҳангоми дуррага намудани ду фарди насли якум бо ҳамдигар ААХ дар насли дуюм таҷризаи таносуби миқдорӣ аз рӯи фенотип ва генотип мушоҳида карда мешавад. Муайян намоед ки дар насли дуюм чанд фоизро гетерозиготҳои доминантӣ ташкил медиҳанд. ҷавоби ҳосилшударо бо адад нависед. 50. қисмҳои мушакро ки дар расм бо рақамҳо ишора шуданд аз рӯи тартиби зерин муайян кунед. А пай Б раги хунгард В бандчаҳои мушак. дар натиҷаи бо тартиб пайҳам навиштани ҷавоб рақамҳои мансуб ба А, Б ва В адади серақама ҳосил мешавад. дар ҷавоб ҳамин ададро нависед. Хайр дӯстон, фанни биологияи мо полностью яъне ба анҷом расид. умуман ба анҷом расид. далшеш аз шумо вобаста аст ки шумо чӣ хел тайёр мешавед, чӣ хел имтиҳон месупоред. чӣ хеле ки маълум аст 40% имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ аз намунаҳо меоянд. ва ман ба шумо муваффақият мехоҳам. ба шумо бар рӯи кор илми хуб, қуллаҳои баланди зиндагӣ ба шумо расида шавад. дар канал дар плейлист маркази миллии тестӣ аз дигар фанҳо ҳам вуҷуд дорад. шумо метавонед озодона онҳоро дарёфт кунед. хайр, то боздид.